ва дӯстон имрӯз ки онҳо дар фасли ишқу ошноӣ якдигарро ёфтаанду аҳли хешовандони худро ҷамъ карданд, ин муҳаббати онҳо аст, дӯстдории онҳо аст. дӯстдории онҳо, муҳаббати онҳо гармии кад ки мову шумо ҷамъ омадем ва ҳамин рӯзи хурсандӣ ва ҳамин рӯзи беҳтарина дар таърих кӣ мемонад гуфтага агар ки савол шавад, агар мо бемалол ба ягон хел маъмуният ба ягон тарз гуфта метавонем ки аҳли ҳамин наворбардорҳо, наворҳои онҳо имрӯз ҳаст, мо солҳои оянда тамошо мекунем. чӣ гуфта агар бори дигар савол шавад, агар онҳо имрӯз мана бесабаб акои азизи ман да имҷон студия имрӯз дар хизмати аҳли анеми даргоҳ ҳастанд, аз тарафи домоти азиз омаданд, акоҷони азиз дар хизмати ана ҳамин додаре ки азизам ҳастед, рӯҳу арвои падару модараш шуморо тарбия кунеду хушбахт бошед, шумоям дар зиндагӣ навбағи тӯянда гардед, саломат бошед. Якта қарсак ба ифтихори гӯем ки али акои азизам ва инчунин гӯем ки дӯстон шод шудесад, рӯзи хурсандӣ аст, рӯзи беҳтарин аст. мебинам 8 стул аст, 10таги агар гирем камаш 80, аз 80 зиёд аст, то ман намедонам чиё ҷим шумо. рӯзи фаъолият аст, рӯзи хурсанд аст. якта бидон қарсаки баландтар занем ба ифтихори оне ки таъбин домод болида шавад, ба хотири оне ки домод шод шавад, ба хотири оне ки арӯз хурсанд шавад, ба хотири оне ки дар таърих монад ҳамин навори акои наимҷони азизи мо.